саволи охирини мо эҳсон аз Лаҳури Покистон. ӯ мепурсад, киро кофир номидан ҷоиз аст? калимаи кофир аз решаи куфр гирифта шудааст, ки маънояш рад кардан ё пинҳон кардан аст. дар истилоҳи исломӣ кофир шахсест, ки ҳақиқати исломро рад мекунад ё пинҳон мекунад. бинобар ин дар арабӣ ғайримусалмонро кофир меноманд. агар шахсе бо забони арабӣ ҳарф занад, ғайримусалмонро кофир меномад. кофир гуфтан ҷоиз аст, зеро агар шумо онро бо забони англисӣ тарҷума кунед, ғайримусалмон номида мешавад. чунон ки ман гуфтам, аз лиҳози забон ин маънои рад кардан, пинҳон кардан ё пинҳон шуданро дорад. мисли деҳқоне ки тухмӣ пинҳон медорад. дар истилоҳи исломӣ кофир шахсест, ки ҳақиқати исломро рад мекунад ё пинҳон мекунад. ба ғайримусалмонон калимаи кофир хуш наояд, пас онҳоро ба ислом даъват мекунем ва гуфтани кофирро баҳс мекунем.